Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳамаи видеои моро дастгирӣ мекунӣ, комментариҳои беҳтарин менависе ва бовар карда билет мехаре. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат, ай ҳамат миннатдорум бошен. Идои гузашта қатӣ дар аэропорти Внуково қарор дорем. Мақсад ай видео хостем бирасонем ки чӣ хеле ки пеш нафарҳое ки Истанбул рафта омаданӣ буданд ё ки рафта онҷа кор карданӣ буданд, мақсад ки рейсҳо, билетҳо қимат буд ва ҳозир рейсҳои нава мондагиянд ки Истанбул худаш ай шашум усон ҳар рӯз рейсӣ мондагиай ва шаҳри Анталияш бигем баъди 20 май. Мақсад ки иншааллоҳ ки рейсҳош зиёд мешава ва арзонтар мешава. Хостем ҳамин хабарро ба шумо бирасонем. Ҳозир бигем нархаш ранги ами барои пересикат кардан ранги ами Ташкент, Арменияу Тоҷикистон меғалта 30-33-35 ҳазор, но иншааллоҳ ки умедворем арзон мешава ва баъдан нафарҳое ки мегӯянд ки проверкаи аэропорт Внуково чихелай бад нест. Баъзе одамҳоро проверка мекунанд, баъзе одамҳоро проверка намекунанд. ай хитон вобаста дора. Уверен даромадӣ иншааллоҳ ки бе ягон проблема мехезен мерем. Барои нарх навои билетҳо номерома давномо кунҷ мемонум 5693 занг мезанед. Агар ки бардошта натонем, барое ки ай WhatsApp-да бисёртар прямои занг мезананд, мефаҳмам ҳамаша успед кардан наметонем. Дар WhatsApp менависем, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Барои ай Россия ба Тоҷикистон рафтан куло бигем то 7000 ёфтестем. Қиматшам аст мешава ҳолатҳое ки арзонам мегирем. Ай Москва душанбе 8-8200 ҳолатҳои қимати арзоншам ҳаст, билета ҳеҷ гуфта намешава ва Хуҷанд 11-12-13 ҳазор. Абраднам бигем ҳар хелай 18-20-22-25 ҳазор. Барои билет телефон мекунем, барое ки бисёр ҳолатҳое шудагия ки билетам мегем қимат мешава ё арзон мешава, гап ба вақти занг мезанед туғри намегира ва комментарияда ҳарчи мегӯем хато нафаҳме ҳамдигар фаҳмӣ боша ҳамаш мешава. Видеои пештара партофтагимда дар бораи ҳаҷ гуфтум маълумот метиҳам. Бародаро ай пушти ҳамием иншааллоҳ аниқш мекунем, точниш мекунем. Мақсад ки аниқ шава, канали нормали пайдо шава, пура маълумот метиҳем ҳам дар бораи билеташ, ҳам номрои ҳамон нафаре ки роҳӣ мекунад. Иншааллоҳ мемонем, фикр мекунем ки ишам савоб мешава. Ва баъдан барои як чи дига бисёр савол додем ки тест мепурсанд, не ай Россия ба Тоҷикистон рафтан Somon Air, Ютер, Урал компания намепурсанд. Мисол мо бисёр видеода и гапора гуфтагием, лекин бо ҳар як видеода мисол ҳазор одами навам ки будрои ҳамин чизя намедонад. Барои мо хостем хабардор кунем. Дигар саволҳо мешава, иншааллоҳ прямои занг мезанем мепурсе. Барои билет фикр мекунем чемай комментарияда прямои занг зане пурсе, ӯ беҳтар мешава. Паноҳи Аллоҳ худованд ҳаматона нигаҳдор боша, дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ боше. Ассалому алейкум, акай Абдулло. Мо амирӯз айхуд онлайн билет гирифтем Шеринар сама 100% назалажданде гузаштагӣ насиб карда боша ним соат пас алётай Жуковский қати Шеринар зинда бошӣ, гап нест. Ҳазору ҳамат шумо да ки ҳам ки дастгирӣ мекунед.